ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам. имрӯз 5 октябри соли 2023 якчанд дора мошинои беҳтарин арзон бо нархҳои дастрас баҳри шумо қабул кардем. тамошо кунед аз ҳар як нуқтаҳои Туркистон. мошиное ки шумода маъқул мешавад, аввал лайк кунед, баъд рафта харидорӣ кунед. бачаҳои азиз, дар навори мо бахелӣ накунед. бачаҳои азиз, ами каси медорая як дона лайк монед, ба канал подписатсия кунед. вақте ки мо наворои беҳтарин баҳри ҳама акко кардем, шумо хабардор мешавед. бачаҳои азиз, хона ва замини квартира ва техника аппаратур дар шумо бошад, барои фурӯшу реклама дар ин WhatsApp имои мо равонаш кунед, мо рекламаш мекунем, мефурӯшем, метентон шумода. дар ҳамун комментария назим ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо аз рӯи комментария ҳамун мошина дар навори байна ҳаракат мекунем, меёвем, хулоса меҳнат мекунем, баҳри шумо пешбинӣ мекунем. шумо меҳнатҳои моро қадр кунед, иншоалло беҳтарин кор мешавад. лайко рамонед, мо навора сар мекунем, шумо тамошо кунед. дӯстон, якам эълонро тамошо кунед. Matiz D. касоне ки хоҳиши харидории Matizро доштаен, дар ҳамун комментария пешниҳод карден, навистен, мо ҳам баҳри шумо дӯстон мондем. нархиш 24000 сомонӣ, солаш 2002 дар Душанбе. Матиза фақат як апат фақат ҳай кардагиай, мақсад дар дасти занак гаштагиай. Матиз состояниш соз, газ бензин, ҳуҷҷатош то охири сола бардор азиз ҳастай. хулоса хитон занг занед, дар ин рақамҳои рӯи экран буда оиди мошин бо маълумоташа бигирен. иншоалло мошин созай, состояниш танҷи бадай дар Душанбе. дуюм мошина нигоҳ кунед дӯстони азиз. Дамас фурӯшӣ, солаш 2008 дар ноҳияи Восеъ. нархиш 22000 сомонӣ меган, боз муомила дора. коробкаш механика, мотор коробка ходовой 100%, гази холӣ қатъӣ мекарда. бензиниш кор намекуна, мақсад амиака худаш гуфтагиай ягон дард дошта боша, агар мегум бензин кор намекуна, мардак бурӣ. ҳуҷҷатош тамом шудагиай, мошин на хадо ҳастай, мега кор мекуна фақат ҳама тарафа. полни дига ҷоиш созай. дар ноҳияи Восеъ, нархиш боша 22000 сомонӣ тоҷикӣ, боз муомила ҳам дорад. дӯстони азиз, касоне ки мехарен, амин рақамҳои 909 дар занг занед. касе ки намехара ҳеҷ набоша, ҳамун лайко рамона ки амин акабу фурӯшаш беҳтарин, иншоалло кори хуб мешавад. амин я лайки бепул амонен зурайда. хулоса сеюм мошина тамошо кунед. Opel Astra F, солаш 95 дар бохтари Қурғонтепа. нархиш боша 24000 сомонӣ, бензини газ сӯзишворӣ, кузовиш хетчбек, моториш 1.6 литр, коробка боша механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. ҳуҷҷатҳо 7 моҳи дига боқӣ мондагӣ. савдо дар назди ҳамин Opel Astra F сафед. дӯстони гиромӣ, худотон сидениёша дидестен, масъалаи дарунша ами расмда худотон дидестен. краскашам вазиятиш безеб нестай. балонош корӣ, документиш 7 моҳи дига ҳастай. касе мехара, рақамоша мондем барои муроҷиат кардан ва гирифтани маълумоти муфассал. дӯстон, 24000 сомонӣ нархиш, газ бензин, сӯзишвориш, коробкаш механика. чорум мошина нигоҳ кунед дӯстони азиз. Opel Vectra B, солаш 1997, солаи 97 қабул кардем. 26500 сомонӣ нархиш, сӯзишвориш бензини газ, дар кузови седан, мотор 1.8, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулоса ҳамин мошин дар ҳолати хубай мегарда, вайрон нестай. касе мехара, ҳай карда мегарда. рақамоша мондем. мошин дар Душанбе 26500 сомонӣ. шумо хона ва замини квартира ва техника аппаратур дар шумо боша бардор азиз, метавонед дар ҳамин WhatsApp мо равонаш кунед, ҳаракат мекунем. 3 та YouTube канал дорем бардор азиз, мемонемша дар ҳамун каналамон. иншоалло бо агар дастгирӣ бисёр шавад, дар ҳамун TikTok, Instagram мепартем, ҳаракат мекунем, бифурӯшем, ҳамин кори шуморо осон кунем бардор азиз. мошини фурӯшии панҷум, Astra F Opel, мокри асфалт, краскаша бинед чӣ хел хушрӯи бадай. дӯстони азиз, солаш 93,
дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 28500 сомонӣ нархш. балонош ҳолати корӣ, бензини газ сӯзишворӣ, объём моториш 1.6, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, коробка ходовой зур, техосмотр 10 моҳа, гази бензин қати кор мегарда, 4 баллони зур бисёр арзон намешавад. хеле ки мо дар маълумот додам дӯстони азиз, ҳамон нафароне ки моро тамошо кардесен, хуш ба ҳоли ҳаматон. ҳамин қа маълумот равон кардан, фикр мекунам ҳамин мошин ба ҳамин нарх меарза. бо шумо фикротро дар ҳамон комментария нависен ки ҳамин Opel Astra F солиш 93 ҳамин 28500 ам меарза ё не. нависен, иншоалло бо беҳтарин кунем. Mercedes-Benz S-Class мошини фурӯшии шашум. солиш 1998, дар душанбе 55000 сомонӣ нархш. фақат ба дизел мегарда. кузоваш универсални. моториш DVD. пробег шамода қайд кардан 12345 километр. ака дурустай нодурустай ша худо медона. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. алиш мешава. вариантора мебинем. бародари азиз, ин мошин 55000 сомонӣ вариантои алиши ҳам доштаем. каси да маъқул шава агар ягон мошин дошта бошен пешниҳодиш кунен. хеле вариант мисол кам меғалта. мошинотон қимат боша агар ягон сумтон мета, арзон боша ягон сумшон метен. мисол хулоса худотон бо дагавор кунен беҳтарин кора. ҳафтум эълона нигоҳ кунем бачаҳои азиз. Daewoo Nexi солиш 95 20000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин состоянӣ мошин дар Деҳай, дар бохтари Қурғонтепа. бензини газ қатӣ мегарда. краскаш беҳар. ҳамин краска мо дар гарени маъқула бачаҳо бовар кунед. агар чӣ хел хушрӯа нигоҳ кунед. объём моториш 1.6, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархш боша 20000 гуфтем шумо. ҳамин қа маълумотай. бо оиди маълумоти муфассал ва харидани мошин ҳамин рақамҳои 915 96 36 27 занг занед. иншоалло бо муомила кунед оиди нарх навои мошин рафта харидор шунед бачаҳои азиз. моториш 1.6, коробкаш механика. ҳолатиш хубай. хулоса каси мехара занг зана боз аз номи канали Далер офисиал гап занед. иншоалло шумо да ягон скидка ҳам мекунанд. ҳаштум мошин дӯстони азиз, Toyota Corolla солиш 97, дар душанбе нархш 26000 сомонӣ. ҳамин состоянӣ ҳолатиш хубай. коробка автоматика, мотор 1.6, гази бензин, кузовиш седан. мошин дар ҳолати вагон қарор дорад. дар ҳолати вагонӣ. мотор, коробка ходовой, мотор, коробка 100%, аккумулятор нав, 4 баллон нав, салон тоза, кузовиш тоза, краска заводской, як даст вагон. ай вагон гирифта мега як даст гаштагия мошин. срочна фурӯшиай. чизе ки маълумот додан дӯстон равон кардем. мисол шумо да гуфтем. мутаассифона суратҳои амо даруни мошин нестае ки шумо да нишон дем. мошини фурӯшии навбатӣ Kia Cephia солиш 1998, дар Данғара 14000 сомонӣ нархш. ҳамин қа нарх дорад. кузов хэтчбек. хоб сӯзишвори дизел, объём моториш 2, коробкаш механика. солиш 98. краскаш нав кардагиан. хулоса мошин бачаҳо ҳамин 80% меган. ҳамин қа маълумот додагиан мошини 80%. ҳамин наворда бачаҳо нигоҳ кунед. ҳамин наворда каси медорояд лайкамона. агар шумо хоҳиш мисол ҳавас дошта бошам хеле навораи ҷолиб мошинои арзон пешниҳод шава, навора падилиса кунен. чанд қари просмотр зиёд шава, мо ҳавасманд мешавем бачаҳо ҳамин навораи беҳтарин бари шумо мекунем. Hyundai Sonata солиш 2007, дар душанбе 48000 сомонӣ нархш.
сӯзишвориш бензини газ, кузов седан, мотор д, коробкаш автоматика. Мотор 100%, ходовой 100%, коробкаш 100%, краскаш тоза, баллонош қариб ки навай. Кондисионер кор мекунад, задагӣ пусидагӣ надора. Ҳамин қадар маълумот баҳри тамошобинон равон кардагиянд. Системаи музикаш дигар тарафошам созай. Сиденлиёша бинед чӣ хел тозаи хушрӯ. Хоб масъалаи краскашам ягон ҷои пусидагӣ ёки задагӣ хирошидагиам нестай. Ҳамин состоянӣ фурӯхта мешавад. 48000 сомонӣ. Касе мехара, рақамошам мондем ҳамин рӯи экранда. дар рӯи экранатон навори навай бачаҳо дароем подписатсия кунед канали навай. Боқӣ дар амони худо то навораи баъдина худотон эҳтиёт кунед. Зиндаву сарбаланд бошед.